Модаи 8 моҳ гиргия да занг бизанед бо муомила мешавад. Я саги дига, саги алабай, номуш Бойка. Сага нигаҳ кунед, саг нағар. Чанд моҳа яка? 9 моҳаи саг. Сага нигаҳ кунед, Бойка мегаша. Бойка, Бойка ма. Саг аҳлай ина дига. Бойка, Бойка, саг аҳлай. Ин сага нигаҳ, ай гӯспандаи калона. Сага нигаҳ кунед, ай гӯспандаи калона, Бойка меганаш. Номуш нигаҳ кунед, 4000 сомониш мега, бо муомила мешавад. Саг 9 моҳа. Ма Бойка, Бойка. Сага нигаҳ. Саг номуш Бойка ҳай. 4000 сомониш мега, бо муомила мешавад, 9 моҳа. Нигаҳ сага. Паҳмиша нигаҳ. Касе агар нами саги харидор боша, номероша дар описание мемонам, бо муомила мешавад. Саги аҳли нам 9 моҳа. Сага нигаҳ кун, ай гӯспандаи калонаи наҳарай буд. 4000 сомониш мега, бо муомила мешавад. Касе агар ҳами саги харидор боша, номероша дар описание мемонам, занг бизанед, бо муомила мешавад. Ки дига кучики алаба. Кучика нигаҳ кунед фақат. Чанд қайна яка? Ямоҳаи кучик. Кучика нигаҳ кун. Кучика нигаҳ ямоҳа. Модай чанд сомониш мегӯ яка? 1,5 ҳазор сомонӣ мегашад, бо савдо мешавад. Кучика нигаҳ кун. Мода. Кучика нигаҳ. Калашаби, калашам кала. Модай 1,5 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Касе агар нами кучика харидор бошад, анам номеро занг дар описание мемонад, занг бизанед, бо муомила мешавад. Кучика нигаҳ кун. Алабай, алабай, алабай. Чанд сумаи? Саломат бошин. Ассалому алайкум, акай Зоир. Ман шогирди Дугайга инҷа. Иншоаллоҳ Раҳмон ёд мегирам ва қариб. Муҳаммад акай Зоир, ин омадем, стажировка гузаштесем. Иншоаллоҳ ки ёд гирифтемш мешавамш. Бачаҳо биёед, права бигиред акай Зоир. Биёед иншоаллоҳ ки сол ёдтон аметан ҳамаш ҳастай короче. Бе ягон фан нефред. Бе фан флеб правора гирифтам. Ин омадам ака стажировка гузаштесам. Иншоаллоҳ ки ёдаш мегирем. Саги дига, саги Тайсон. Номуш Тайсон да? Саг пародаш чи ака? Смесни алабай қадчхуни. Нигаҳ кунед, 2 солав 2 моҳай саг девонаги бадай нағай саг. Сага бинед фақат. Чини фила иёби. Ин ду та гӯсфанд бо нигоҳ кунед. Сага ди. Нағай 2 солав 2 моҳа 3000 сомониш мега, бо муомила мешавад. Сага нигаҳ. Калаш. Калаш ду та калаи гӯсфанд. 3000 сомониш мега, бо муомила мешавад. Касе агар нами саги харидор бошад, 2 солав 2 моҳай. Сага нигаҳ кунед, 2 солав 2 моҳай 3000 сомониш мега, бо муомила мешавад. На. Касе агар нами саги харидор бошад, анами номеро занг бизанед. 553 33 63 63 96 96. Занг бизанед, 3000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Ягон нархи созда метасона саг девонагӣ бора. Калаша нигаҳ кунед. 2 солав 2 моҳай. Я саги дига барс. Номуш барс, сага нигаҳ кунед фақат. Саг ай Қирғизистон омадагӣ, сага нигаҳ. Калаша ду та калаи гӯсфанд нигаҳ. Калаи нигаҳ. Сага нигаҳ. Чанд моҳа яка гуфтӣ? 10 моҳ. 10 моҳ саг. Нигаҳ сага. 10 моҳ ҳоли ҷанг гуфтагӣ нест. Саги аҳва. Ягон чи намега, саги девонагӣ бад. 10 моҳ сага. 1,5 ҳазор сомониш мега, бо муомила мешавад. Сага нигаҳ кунед. Саги паҳмаки хушрӯ. Думаш будаги, гӯшам будаги. Касе агар нами саги 10 моҳи 10 моҳ. 10 моҳ девонаги бада харидор боша, дар нами номеро занг бизанад: 200 38 38 чанд? 38 38 948 занг бизанед, бо муомила мешавад. Саги аҳла дига, як саги дига дар сагбузори чави, саги питбул аю. Сага нигаҳ кунед, питбули ҷангӣ, питбул 500 сомонӣ савдо шуда. Сага нигаҳ, як бор нича карда, дига боизагӣ нест. Калара биёхи, сага нигаҳ. Чанд қайнай? 3 сола саг. Як бор нича доштага, шаш бор бурдагия саг. И питбул ягон бор бурдагӣ нестай. 500 сомонро савдо шудагия. Нига сага, ҳайб, 3 сола, 500 сомонда савдо шуд. Саги дига, саги георгӣ дар сагбузор. Сага нигаҳ кунед, саги аҳл, мода. Чанд қайна, яка? Чишмоша нигаҳ, чишма нигаҳ, абранга чишмош, оби меганаш. Нигаҳ, чанд қайна гуфти, яка? 1 сола. Сага нигаҳ кунед, 1 сола, 800 сомонаш мега, бо муомила мешавад. Саги беҳтарин гиргияйда ай кӯҳ қаблагия сӯш. Сага нигаҳ, 800 сомонаш мега, бо муомила мешавад. Мурда саг, саги гиргии аҳл бинҷа. Агар ҳами саги харидор бошад, номерашро дар описание мемонам, занг бизанед, бо муомила мешавад. 800 сомониш мега, моддаи 8 моҳа. Нигаҳ кунед, моддаи 8 моҳа, гиргияйда. Занг бизанед, бо муомила мешавад. Я саги дига, ҷек, саги чипони. Сага нигаҳ кунед, фақат саги аҳла, саги аҳла, ягон чи намега. Ҷек, сага нигаҳ кунед, саг чени гӯспанд. Нига калониша. Оли 5-6 моҳ и бо калон мешад, зуд мешад. Саг нав 6 моҳа, ҷекай номуш, саги аҳлаш. Сага 1,5 ҳазор сомонӣ меган, бо муомила мешавад. Ягон барача қитем алиш мешавад. 1,5 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Саги соз, ҷанг духтаги ҳастен ягон? Не, не, ки навам ҷа саги зуд ира хойданӣ буд, галтон иам қапид вая. Ол ҷанг духтагӣ набудай. Сага нигаҳ кунед, 1,5 ҳазор сомонӣ мега, ҷек, 6 моҳ. Касе агар ҳами саги харидор бошад, дар ҳамин номеро занг бизанад. Номер чанд, ака? 909 37 909 37 963. 963 занг бизанем, бо муомила мешавад. Сага нигаҳ, саги аҳла, 1,5 ҳазор сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Саги алабай чанд қайна, ака? Чанд? Се. 3 моҳа. Сага нигаҳ кун, сага нигаҳ, сага, сагани, сага алабай нигаҳ. Машоалло, 5000 сомониш мега, бо муомила мешавад. Сага нигаҳ, нағай, ушош бурдагӣ. И нав 3 моҳа, оли я 11 моҳа шад, ай гӯспанд, ай калон мешавад. 5000 сомонӣ мегашад, бо муомила мешавад. Саги аҳла, ҳеч намега. Инаиш модда ҳай, и модда шанс майка 2000, модда алабай, духтари тагай. Ки саги тагая мешноса? Иш бачаи тагая, иш бачаи тагая ё ҳами конкретно ҳами то 2 сола шидан шуда калон мешавад. 5000, 2000, 1000 сум. Нолчик 1000 сум. Мегири, хула, ина моддаша мегири, 2000.